Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши YouTube. Бародаро, видеои имрӯза дар бораи яъне кроссовки Nike мерава, аммо пеш аз навро тамошо кардан як лайк бизанед ва дар канал обуна шавед. Ва дар канали мо асос каналҳои фурӯшӣ аст. Ай бародаро, каналҳои фурӯшӣ ай 200 подписчика то 80,000 подписчикара ҳастай. Форота монетизация, на форота бемонетизация фарқ надорад. Каналҳои YouTube ки намин пеш мебаранд ку блогеро, ҳамхели каналҳои YouTube мода ҳастай. Кадомида ҳамхели каналҳо дар кора, ин рақамҳои рӯи экран занг бизанед, суҳбат мекунем, каналҳоро чанд подписчика ки дар кора мо шумода гирифта метем, оформ мекунем, заши ташқати, яъне соҳибиш фақат худ меши, ягон хел роҳ афтода нашавем бародаро. Каналҳо беҳтаринанд, активни, хуб, фақат мегирӣ ва пешравӣ мекунӣ дар сомонаи YouTube. Меравем дар бораи кроссовки. Ина бародаро кроссовки чӣ хеле ки ваъда кардам ки ҳамин моделе ки ин модела ма пашдорша мебарам, ина овардам бародаро. Нигоҳ кунед. Дурунаш паш дорад, намедонам метавонам итори ки. Короче паш дорад дурунаш. Нархи нигоҳ кунед 1900 сом буд, чӣ хеле ки гуфта будам. Нархи 2200 сом дар савдо. Шахсоне ки мехоҳанд ки ҳамин модела арзон бигиранд, байни худшон тақсимот кунанд, 8 пар дора, шумо метавонед рафта айҷош бихаред ва чӣ кунед, байни худшон тақсимот кунед. Аммо шахсоне ки мехоҳанд ки масалан роиш кунанд, доставка дошта боша, организоват мекунем бародаро, метавонед ки ҳамира бигиред. Ина 2200 сом нархаш. 2200 сом. Кроссовки бад нест, мепӯшӣ беҳтаринай, зимистонда мепӯшӣ, кадоми машин дора, машинда мепӯша, берунда мепӯшӣ, фарқ надорад. Падош ғавсай, тагаш пенка дора, болош резин, ин хеле дандонак дора, ягон хел чартонак нест. Кроссовки беҳтаринай, фақат бупӯш дам багелапот. Ана бо ҳастай баландош. Ина бародаро ҳастай баландаш. Нархаш 2500, ина баландаш. Хубай. Джинс қатира мепӯшӣ, бижа қатира мепӯшӣ баландош. Ана бо як намудигашам овардаги боз нишонтон метавонам. Ина нигоҳ кунед. Баландай, духтагия гирдиш, дандон дора, намечиртӣ. Айни параш замок дора бародаро, кроссовки ки замок дора ай параш. Кадоми намефура замок қати кор мекунад, кадоми мефура шнурки қати ва зимистонда мепӯшӣ, по дам мегира, беҳтарин кроссовки ай. Фақат бупӯш бухуб гард. Нархаш 2500 ина. Кадомида ҳамхели кроссовки дар кора, бинависен рақамода организоват мекунем, бигирен, буравен дар сомонаи YouTube. Видеоро дароз намекунем. Агар ки видеои мо дар шумо маъқул шуда боша, як лайк бизанед ва ба канал обуна шавед. Ай видеои оянда бохабар шавед. Ай пеш видеои нав ба нав мекунем.